салому алайкум. Айни ҳол шумо қарор доред дар авиакассаи Ройгон авиа. пешакӣ миннатдоргӣ хидмат мерасонам ба ҳамон нафарое ки моро боварӣ карда харидории билети самолёт мекунанд, билети автобус мекунанд ва раҳмат ба ҳамон нафарое ки комментариҳои хуб менависанд. маълумоти имрӯза дар бораи Абдураҳимов Баҳриддин Муминов Одилхон 8 ноябр соати 10:45 парвоз доштанд. Дуюм маълумот дар бораи штрафҳои носупорида ва залатҳои корона, нафарое ки қарз доранд, аймегафон, нафарое ки кредит гирифтагианд, телефон. сеюм дар бораи билетҳои самолёт, чорум дар бораи билетҳои автобус, панҷум дар бораи рейсҳои автобус, шашум дар бораи мошинои сабукрав, ҳафтум дар бораи возвращение на родина. нафарое ҳастанд ки намедонанд аз ки ҷо дастрас кунанд возвращение на родинара ва нархи возвращение на родина чанд сумае. мардуми мо бениҳоят омӯхта шудагай пасредни хати кор кардана пула додан хича азоб наметия ки як бор карди амо азобша кашиди рафти гирифти дуюм бора як нафари дигара дастгирӣ мекунӣ пасредника сум наметӣ бениҳоят бачаҳо занг мезананд ки ака ҳамея сумша битем хито намекунем фақат ай посолствои Тоҷикистон шумо дастрас мекунем бародаро. Абдураҳимов Баҳриддин Муминов Одилхон 8 ноябр шаб соати 10:45 парвоз доштанд ба Тоҷикистон. И бародаро занг заданд ва харидории билет ай канали Умед ТВ, яъне ин нафаро ай канали Умед ТВ харидорӣ мекунанд чиптҳои самолёта ва и бародар ваъда метаҳад ки такси бепул то аэропорта шуморо мебаранд ва ҳамин хел телефони бародар қатъ мешавад, дигар ҷавоб наметиҳад. билетҳошонро проверка кардем, ҳастанд дар база ва и бародаро парвоз карданд, рафтанд. ман намедонам канали Умед ТВ-ро бореам тамошо кардагӣ нестам, намедонам бародар ки ай ки ҷоай чӣ кораҳай ва ғайбатшам карданӣ нестам. худованд тавфиқиш бита билетҳошон дар база буд. но мақсад чие ки бародаро вақте ки шумо мефурӯшем билетотона ҳатман бояд журнал дошта бошед, дар хати алоқа бошен қати ҳамон нафарое ки шумо харидорӣ мекунанд ва рақамҳои телефонтона ҳамон рақамҳоеро тиен ки шумо да занг задатона ва шумо ҷавоб додатонед. то вақте ки парвоз мекунанд ҳамон одам, вақте ҳамон нафаре ки шумо харидорӣ билет мекунанд, то вақте ки парвоз мекунад дар даруни самолёт мешина парвоз мекунад, то ҳамон вақта ранги ҳамон бародар шумо бояд чи переживат кунед. ва барои чӣ? Барое ки бародаро шуморо боварӣ карда занг мезананд, шуморо ҳурмату эҳтиром мекунанд, занг мезананд ки ай шумо харидорӣ мекунанд. не только ай канали Умед ТВ бениҳоят шабакаҳои интернетӣ зиёд шудагай ва инчунин авиакассаҳо. хоҳиш мекунам айноми канали Ройгон авиа бародарои азиз вақте ки шумо билетотонро мефурӯшен ҳатман журнал кунен ва рақамҳои бародароро кадомеда ки билет менависен рақамҳошонро гирен ва рақамҳои худона тиен. ва рейсои рӯзи 12 ноябр админи чид, рейсои рӯзи 19 соати 9 саҳар соати 3 шаб дамондан задеш кашид. ба ҳамин хотир бениҳоят нафаро бисёр занг мезананд, мераванд ака билет харидам ва ё фикр мекунанд ки шумо билети дурӯғ фурӯхтем. но насамде билетҳои шуморо ман бисёрша проверка мекунам, ҳастай дар базо мисол мераванд, но задешка мешава, мардуми мо чихеле шубҳа мекунанд ба хотире ки шуморо дидагӣ нест. вақте ки ай онлайн қати харидорӣ мекунанд, мисол шуморо ки вақте ки намебинанд, то вақте парвоз карданша як шубҳа дорад дар даруни дилаш. ба хотире ки ташвиш нашаванд, ҳама вақт дар хати алоқа бошен. вақте ки даже задешкарам ки боша, вай бародар чӣ медона уже ки задешка ташвиш нест. якдигарро ҳурмат кунен. баъзе бародарҳо ҳастанд ки намефаҳманд айраҳои дур мебиёянд. шумо фикри худтонро накунед, фақат фикри нафарое ки айраҳои дур мебиёянд боварӣ карда шумо харидорӣ мекунанд. ва хулас дар бораи нафарое ки залатҳои корона қарз доранд ва нафарое ки аймегафон қарз доранд, штрафҳои носупорида, як видео мемонам бародаро и бародара яъне ба автобус рафт гардонданаш дар Қазоқистон депортатсия будай. и видеоро то охирша тамошо кунед. но вақте ки дар автобус мебиёянд мешинанд, мо ҳар як нафарро мепурсем, номнавис мекунем ки документотон чӣ хелай, ки документ дора, ки надора, ки возвращение на родина гирифт. ҳар як каса мепурсем якта ва баъд автобуса ҷавоб метиҳем ки автовокзали Котелники сафар кунад ба Тоҷикистон. ва и бародаре ки дар видеои ман мемонам шумо мебинед, Қазоқистон дар иҷозаташ надодан бидрояд, ба хотире ки дар Қазоқистон депортатсияш кардагӣ будианд. Граница Сагарчин. ҳамҷа мондам. Ина граница. ҳамҷа ман Қазоқистон гардонданам мега депортатсияи. агарам бо Оренбург бурам, ба Оренбург Тоҷикистон. нафарое ки аз залатҳои корона қарз дорем бо мерасонам, бениҳоят зиёд занг мезананд дар ҳамин бора. вақте ки
судебни приставда рафтагиай делаи шумо наметонед на ба автобус биромада, на ба самолёт. штрафое ки шуморо дар метро мекунанд, дар пешиход мекунанд, штрафҳоро биспорем бародаро. Барои як штраф ҳозир мисол худто медонем ки пеш аз соли навай ай тамоми мақомот истодагиан раҳда баъзеашен народи нагирен, штрафотона проверка кунен. ҳама ин ҳолатҳоро ба назар бигирен. Автобус қати ҳамиқаш хубие ки яъне шуморо бисёртар чикор депортатсия намекунанд. Аз самолёт хубе ки шумо ба вақти кӯтоҳ 4 соата мерен дар ватан мерасен, но шумо намебинен баъзара. Чизе ки мебурад шуморо ҳичи намеган, фақат груби нарушение агар доштагӣ бошен мегардонанд. ёки агар мелки нарушение боша шуморо иҷозат метиҳанд мера визаотонро маҳкам мекунанд, дигар омада наметонед. ба ҳамин хотир аҳамиятин дар ҳар як ҳуҷҷатотон, штрафотона проверка кунен, залатои корона, сим-картаотона ҳамаша ба назар бигирен. хоб ва нафарое ки ай мегафон кредит гирифтагиен биспорен, штрафотона, кредитотона биспорен. Шумо ай территорияи Россиярам ки бироен ба Тоҷикистон равен, дар Тоҷикистонам мебиёянд хонаи шумо, мебиёянд падар модарро озор метиҳанд. Ба ҳамин хотир фикр накунен ки шумо аиҷа биромаден рафтен дигар намебиёен ва ин штрафҳои шуморо фаромӯш мекунанд. Билетҳои самолёт ай ҳама роҳи арзонош и кулобай. Айни ҳол приоритет кулоб ай 14500 сар мешава боло ва инчунин хуҷандам ҳамин хе ай 14000 сар мешава боло. Шумо метавонед ки билетҳои самолёта ба рақамҳои болои экран занг занед, дастрас кунед. Ай авиакассаи Ройгон авиа. Рӯзи ҷумъа рейс астай, автобусҳои ширкати Хуҷандтранссервис худаш ай Германия омадестанд ва дохили автовокзали Котельник мешаванд ва рӯзи ҷумъа сафар доранд то Хуҷанда. Нархш бениҳоят саволот зиёд мешавад ки нархшам гап занед, ягон ҷои пинҳониш нестай. Нарх 7500 рублай. Шумо метавонед ки рақамҳои болои экран хати занг занед, ҷои худтона биром кунед ва ба дили пур биен сафар кунем ба Тоҷикистон. Мошини сабукрав бародаро ин яъне график надора. Нафарое ки муроҷиат мекунанд заявка метиҳанд мода ва нафарое ки мехоҳанд ба мошини сабукрав сафар кунанд номнавис мекунем, ҳамун числоҳошон ки мувофиқат кунанд яъне мебиёнд сафар мекунанд ба мошини сабукрав. Мошини сабукрав ин бачаҳо Тоҷикистон мераванд. номи чи ай? Ройгон авиа дар омад ягон сум додӣ? ҳама 100% я? Мошини моделе ки гирифте? Роҳи сафед алон нигаҳбонтон боша. Яъне мошинаи сабукрав. Ройгон авиа бо шумо подписатсияро фаромӯш накунед. Нафарое ки совет метиҳанд ки аэропорти Домодедово ва проверка, аэропорти Жуковский хубай, аэропорти Жуковский проверка, аэропорти Шереметова биги ёки ай Шереметова не Внуково биги. Чизе ки мешава намешава ҷонгир фақат Аллоҳ. Такя ба Аллоҳ кунед, хоҳ ай Домодедовош боша, хоҳ ай Жуковский боша, хоҳ ай Внуково, хоҳ ай Шереметова, ай ки ҷое ки боша набоша. Депортатсия дори, визат маҳкама, штраф дори, ягон кас ҷони шуморо чи гирифта наметона. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунен ки фақат такя ба Аллоҳ кунен. Подписатсияро фаромӯш накунен. Саволои худтона дар рақамҳои болои экран WhatsApp аста, метавонем ки нависен ва ҳатман ман кӯшиш мекунам ки саволои шумо дар ҷавоб битам. Ози бародар дар ҷавоб метем. Алло. Алайкум ассалом. Бениҳоят зангҳои зиёданд. Новобаста ай зангҳои телефонӣ кӯшиш мекунам ки бо маълумотҳои хуба барои шумо бирасонам. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. То ҷое ки ай дасти ман мебиёя, ман дастгирӣ мекунам, кӯшиш мекунам ки як фоидаи ман барои шумо бираса. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен то дидори оянда.